чик соат кор кард. Як рӯз пас. Имрӯз 29 числ аст. Пага соати 18:00 ба вақти Тоҷикистон, 16:00 ба вақти Москва. Финали бозӣ ДТ БМВ X7 ё хона дар сентри Душанбе, 5 та дига БМВ FC, я БМВ GC падарка. Ма пага як тайтида занг мезанам, соҳиби БМВ X7 мешавӣ. Та ҳамагӣ як рӯз вақт дорӣ. Як рӯз пас та акаҷон дар қишлоқ мешуд. Як рӯз дига вақт дорӣ, метавонӣ фикр кунӣ ки кадомша қабул мекунӣ. Ё мошин, ё хона дар сентри Душанбе. Идгардак да мо БМВ тақсим мекунем. Пага идгардак да мо хона тақсим мекунем. Зиндагӣ худаш як кино аст. Кала такор фармон, ту чӣ қабул мекунӣ? 55 сомон хуб ё X7? Одамо ба миллионҳо риск кардан не. Ту ба 55 сомон риск кардан наметонӣ. Мардум, стоп. Ҳазор раҳмат ҳаматонда кафондем ватсапа. Гар дасти фитодаe бигирӣ. Мардӣ. Идина муборак, тухмакотон қаторак. Расти да 55 сомон риск кардан натонӣ. Аз зиндагӣ чӣ талаб мекунӣ? Зиндагӣ ягон бозича не. Ҳаракат мекунӣ, меҳнат мекунӣ, риск мекунӣ ки соҳибият шавӣ. Ҳамин кино таян намуд ки пага як аз бина буга ки действительно ҳами дар зиндагиш кино кадай. Аз ноумедӣ ба соумед аст, поёни шаби сия сафед аст, ана шаби сия пага тамом мешавад. Имрӯз 29 числ аст, срочно пага соати 18:00 ба вақти Тоҷикистон, 16:00 ба вақти Москва. Финали бозӣ ДТ БМВ X7, 5 та БМВ FC, ё хона дар сентри Душанбе, я БМВ GC падарка. Срочно пага ҳамат картотона викунед. Срочно пага ҳамат ватсапотона гирон кунед ки ма пага як тайтида занг мезанам, соҳиби БМВ X7 мешин. Мардум, стоп. Ҳазор раҳмат ҳаматонда кафондем ватсапа. Пага соати 18:00 ба вақти Тоҷикистон, 16:00 ба вақти Москва. Финали бозӣ ДТ БМВ X7 ё хона дар сентри Душанбе, 5 та дига БМВ FC. Пага ту соҳиби БМВ X7 мешавӣ. Пага времяи фикр кунӣ ту тамом мешавад. Ту ҳамагӣ як рӯз вақт дорӣ. Срочно як рӯз пас финали бозӣ БМВ X7 аст. Ту як рӯзи дига вақт дорӣ ки фикр кунӣ ки чӣ мошин қабул мекунӣ. Бача, ё мошин, ё хона дар сентри Душанбе. Ана ки калад нигоҳ кун. Чик соат кор кард. Як рӯз пас. Ту 20 рӯз, 10 рӯз ҳисоб намекунӣ, ждат намекунӣ. Ҳамагӣ як рӯзи дига ждат мекунӣ. Як рӯз пас ту соҳиби анаин БМВ X7 мешавӣ. Як рӯз пас ту соҳиби хона дар сентри Душанбе мешавӣ. Як рӯз пас ту акаҷон дар қишлоқ мешавӣ. Бифорад билет бигӣ, нафорад нагӣ, барои ки як рӯзи дига мондагӣ билети ма тамом мешавад. Мардӣ набувад фитодаро пой занад мега. Гар дасти фитодаe бигирӣ. Мардӣ. барои анамуқа мардак бишена як рӯзи дига вақт мондага. Бача, як рӯз дига вақт дорӣ, метавонӣ фикр кунӣ ки кадомша қабул мекунӣ. Уже поиз хати хонаро овардан. Ту бигар тамошо када. Хонаҳои мо ба поиз мегардан. Шарои на, пага соати 18:00 ба вақти Тоҷикистон, 16:00 ба вақти Москва. Финали бозӣ анаим ДТ БМВ X7, 5 та БМВ FC, я БМВ GC, ё хона дар сентри Душанбе. Пага подписчикои ма соҳиби мошин меша. Идина муборак, тухмакотон қаторак, биёр бисорак, биёр БМВ ҳак. Ана ки пага идгардак да мо БМВ тақсим мекунем. Пага идгардак да мо хона тақсим мекунем. Пага ҳами тавози будро бача 55 сомон парто, пага биё я БМВ X7 метам. Срочно неми ҳози будро 55 сомон парто, пага БМВ X7 метам. Иқа одам дар ҳаёт риск кадеста, мардак ту да 55 сомон риск кадан наметонӣ. Расти да 55 сомон риск кардан натонӣ, аз зиндагӣ чӣ талаб мекунӣ? Зиндагӣ ягон бозича нест. Ихе тоошбитӣ. Зиндагӣ да фақат ҳаракат мекунӣ, меҳнат мекунӣ, риск мекунӣ ки соҳибият шавӣ. Пага соати 18:00 ҳама тажда дорум дар прямой эфир. Пага ҳама ватсапотона гирон кунед. Як тайти соҳиби БМВ X7 мешавӣ, 5 тайти соҳиби БМВ FC мешавӣ, як тайти соҳиби хона мешавӣ, як тайти соҳиби БМВ GC мешавӣ. Аз ноумедӣ ба соумед аст, поёни шаби сия сафед аст, ана шаби сия пага тамом мешавад. Пага шаби сия сафед мешавад, ту соҳиби анаим қадарчӣ мешавӣ. Бача,
زندگی را دیدی که چه خیلی میشه زندگی کیفیت زندگی پگه انیق میشه برای هم که شانسک دای دست BMW X7 2022 1.5 میلیون سومون 2022 که اینا بره دمایده تو نبره تا خدمت میکنه ای بچه کلا تا کار فرمون تو چی قبول میکنی تو اگم عروبه قبول نمیکنی تو BMW X7 2022 قبول میکنی با 55 سومون انا که تو فکر که 55 سومون خوبه یا X7 برای هم که کلا تا کار فرمون او جورای بری تو دالجنی تو نیستن او جورای بری تو با فایده تو نیستن او جورای بری تو پروست برای یک روز گذرونیه امروز داری و هستن پگه نداری یگام تشقتی نمیمونن برای هم که زندگی تا خوب کن برای هم که کلا تا کار فرمون برای هم که حرکت با پیش که در زندگی دیگه چی بشه همین میگه که زندگی خودش یک کینوه بخوای در زندگی کینو تا خودت رژیسور میشه یا اکتیوری خوب میشه یا اکتیوری همین کینو تیا نمود که پگه یک از بینه بگه که دیستریت همی در زندگیش کینو کدای برای هم که زندگی که کینوی خطه اکتیوری کینو در زندگی تخت یگم کسی دیگه نیسته بفورد بلید بگی نفورد نگی همین کدام نفرید که باوری نداری نگی بلید با بلید گرفتن تام بازی مبود میشه با نگرفتن تام بازی مبود میشه تو بلید بگیری برای فایده خودت میگیری بلید نگیری اون 55 سوم در کیسه خودت میمونه اون 55 سوم که تیروز پروست تگ از خود میکنی که یگام چی فایده نمیبینی نه که در زندگی یا باریس که با 55 سوم تو کم بغل نمیشه تو با 55 سوم بای میشه و کم بغل نمیشه ریسک در زندگی آدما با میلیون ها ریسک کردن تو با 55 سوم ریسک کردن نمیتونی اکتیاری خوب بشه در زندگی خدا نگهبان